ассалому алайкум дӯстон азиз, худованд нигоҳбонтон боша. Қарор дорем дар метрои Люблино, улица Краснодар 66 корпус 2, магазини одежда обув. Эфира диде надиде мо эълон карда будем, ҳар нафаре ки меояд мақсад пеш талстовкаҳо буданд. Вақти бирада мошин гузарам бира мақсад талстовкаҳое ки буданд, ҳар як нафаре ки ҳамон талстовкаҳои ҳоҷӣ мехарид, номаш ва номери телефонаш нависта мешид. Баъдан ки баё тиёр шидан чикор кардем, мо футболкаҳои 1000 сомара ягам ҳамунҷа хуш кардем, пайваст кардем. Касе мегириб як футболка. Не только футболка. Бародари азиз, нигоҳ кунед. Ҳиҷома тавсиятон метам, шерои Аллоҳ мерен ҳиҷома, зан мард фарқаш нест бародаро. Бепул ҳиҷоматон мекунанд, да ҳақ анаи бародартон дуо мекунед ва бародароне ки мехоҳед телефонҳои арзону мақсад чиз кунед, хайҷа мебурояд хадаш ҳаҷара ҳуҷур кунед. ҳама намуди телефонҳои нав ҳастай. Samsung, Redmi, Realme, Tecno, Infinix, ҳамаи моделҳое ки нав биромадагианд. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон ва Россия раста метавонед ки бемалол заказ карданатон мумкин. Агар ки худтон нияти омодан дошта бошед, магазин мо дар шаҳри Москва, метро Бутырская, 4 выход хати мебуред, торговый центр Зелёный. Бемалол мебиёед магазини мо. Магазин ҳамарӯза аз соати 10 сар то соати 10 бегара кушодай. Ва барои муроҷиат рақамҳо дар рӯи экран, ҳамин рақамҳоро муроҷиат кунед. Ҳатман оператор адресҳоро мепартонатон ва нарх навои телефонҳоро шумода фаҳмода мегзарад. метавонед ки бемалол заказ кардан. Касе ки меомад мехарид аз ҳамиҷа. Хулоса ҷамъоҷам 300 нафар шид. мо ҳамин тарзи қуръакашӣ, ин конкурс нест. Аз фоидаи ҳамин магазин як нафара гуфтем ки тасмим гирифтем чикор кунем, ҳаҷи умра хонаи худо роӣ кунем. Баъзан мо добавка кардем, баъд бо 3 та ҳиҷома дар ҳолати эфир, баъд 5 та дига бо спартика 5000. Хулоса аз ин ки аввал фарвардигоҳ ак розӣ буда ҳамин бародар насиби хонаи худо. Ду соат задем акай Шариф гуфтем, акай Ширу гуфтем. Бародари азиз, салому алайкум як бори дига. Ана нигоҳ кунед бародари азиз, чӣ хеле ки мо гап задем ҳамин масъала дар эфир кадомит ки тамошомон кардем. Акай Шарифмон ҳамин ака будаста. Ина омад, ака хуш омадӣ. Сози ака хубе? Саломати хубай? Муборак шава ака. Ака бигӯ ки бародарора мақсад ҳамин кор чӣ хел шуд омадӣ дар ҳамиҷа? бародаро ҳақиқат ҳай мақсад ягон ҷои фанду фребиш нест. ҳамиҷа ҳар рӯз омадем футболка харидем, алло да насиб мундай биридем конкурса, ягон фанду ягон чиш неста. Иншалло бурем бо ҳамиҷа видео мекунем. Бале, бародари азиз, чӣ хеле ки диден хазайн магазин акамон ҳоҷӣ ана мақсад бародари шадпар шида як. Бародари азиз, пасай ис алҳамдулилло ҷамъбасташ кардем. Ана худо хоҳад видеои наваш дад кунен, як мошинчаи чотка мемонем, ана мебинен иншалло ба амраи худо. ҳамчуноне ки чӣ хеле ки акамон насиби тақдир шуда ҳаҷ кашид, рафт гирифт. Бародари азиз, шумо баъзеят мегӯед қимор, какой қимор бародаро? Мардак омада барои худша футболка харда. Ака ман ҳамира гуфтам ки смешной сена надашава, медуре барои худ ягон пӯшока мегирӣ. И чизе неста ки ту мақсад битив нагирӣ. Иҷа сум метӣ, албатта ки мо ҳамамон либос мехарем. Ҳамин хеле аст ака, ё попши мехарем, медрои мехарӣ, платит мекунӣ, номи ту ҳамунҷа нависонда мешава бародари азиз. Номат нависонда мешава. Ман дар чанд бор дар чизом гуфтам бародаро, одамо барои магазиношона муаррифӣ карда, яъне ки мардам да шинос кардан. Мисол ина бигирем якта KFC як чизе ҳаста, ё ки Макдональдс як чиз ҳаста ки ё ки Пятёрочка магазин, продуктовняи ҳам миллиард расход мекунанд. ҷалб кардани клиент. Бале, барои ҷалб кардани клиент и ягон ҷои чиш нест бародаро. Марҳамат биёен харидорӣ кунен, ҳам пӯшокҳои качествени, ҳам попшои качествени, ҳам номтон нависонда мешава. Мисли акамон вори может следующий ягон мошина бигирем. Бо ягон чизи дигааш ҳамунҷа добавка мекунем бародари азиз. нигоҳ ки мо тасмими ҳамдафаи мо баъди ин ҳаҷи умра ин аст дӯстони азиз ки иншааллоҳ ҳозир ҳоҷия ҷобаҷо кунем дар ин эмирес баъди фарзӣ роиш мекунем ба ягон ширкати замзай, ягон ширкатое ки бошанд бародаро бо дигаро хафа нашаванд. Барои иёрам дӯсто дорам морам ҳаракат дорем, тасмим гирифтем ки аз ҳисоби ширкати ҳоҷиён шоп ва аз ҳисоби бобоҷон 88 ҳиҷома як мошин мо мемонем. ҳар нафаре ҳиҷома меояд, инами ҷои либосхарӣ меояд, номаш навишта, хати номери телефонаш. ҳиҷома кари ном та менависем, номери телефонта ё либос харидӣ. ҳамита қуръакашӣ карда мешавад.
ممکن ماشینی تا 1 میلیون را بمونیم هم تصمیم گرفتگی میشه یا روزه ده حل میکنیم یا ماشین میمونیم بعد ویدیو میکنیم دعوتتون میکنیم اکم مبارک شه برگا زان خونه خدا رو درش نصیب مبارک شه برگا و خدا نمیشه مبارک شوه اکا برادرم من نمیشناسمش من نمیدونم در همین جایی که دیده شده اویاکاس هست با رایمینان تاجیکستان خلاصه تمام چیز هست اویا دخوی فرمری بعد برادرایی که پرسیدن که چخیل زکاس کنیم چخیل زکاس کنیم روی کم نمره حجی را میمونم نمره را میمونیم برادر عزیز مرحمت زنگ بزنین چخیلی که زکاس میکنین تمام چی خغمون میتیته؟ چی خغمتی؟ نو بتیز بکشه مقصد برادر از جخدهشه مقصد برادر عزیز نمره را میمونیم برای زکاس کردن زنگ بزنین زکاس رازمری تنها تمیگوی رازمری پوت تمیگوی شما دونه حاجی ان شاء الله میگیره رویتون میکنه بخواست خدا نگهبان